Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиён хубанд. Имрӯз 22 январи соли 2024 1000 рубл ба 124 сомонӣ баробар аст. Ва дӯстони азиз, мо дар навор имза якчанд намуди хонаҳои фурӯширо ба навор гирифтем, барои шумо пешкаш мекунем. Хонаҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Касоне ки ягон чиз барои фурӯш ва реклама канда доштаа бошед, хона ё ин ки замин ё ин ки мошинҳои фурӯшӣ доштаа бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. Иншоалло ки боз навори оянда ҳатман хонаҳои фурӯширо барашон пешкаш мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед то охира. 15-16 хонаи фурӯшӣ ҳастанд, аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Иншоалло ки навори беҳтарин шудагай ва ҳатман видеоро поделитсия кунед. Боз иншоалло навори беҳтарин барашон ҳамрӯза пешкаш мекунем. бохир дӯстон, хонаобод бошед, худованд нигаҳбон бошед. Дастгириро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешраи мост. тамошои бо фароғат. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, вылетающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алайкум дӯстон, авиакассияи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. Бетанаффус 24 соат дар хизмати мо шумост. Чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. Дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯши мо дуҳуҷрага пурра нестай коробкаи дар ҷамоати Шарора дар Уртабуз қарор дорад. Шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 2 сотиқ замин, дар хона коробкаи дӯстони азиз шонагӣ нестай, мақсад дидесем бо семенблок бардоштагӣ. Нарша 60,000 сомонӣ мегӯяд. Боз касоне ки хадои аниқ бошанд, муомилаи хуб дорад. Марҳамат, номерҳои мегафонаш мондагӣ занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза духонага, як калидор бо ремонташ, 15 сотиқ дар сертификат навистага ва қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Зенсклад, назди масҷид Сорошна фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ. Дар хонаи дӯстони азиз 25 сотиқ замина, мақсад ки дар сертификат 15 сотиқ навистага. Ноҳияи Ёвон дар қарор дорад, деҳаи Зенсклад, нархаш 100,000 сомон. Марҳамат, телефоно барои тамос 936 55 1371. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародаро. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба сеюмин хонаи фурӯши мо дар навор имрӯза. шербачаҳо ҳатман лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. иншоалло ки хонаҳои фурӯшӣ ҳама рӯза барашон пешкаш мекунем. хонаи навбатии мо дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Лесхоз, назди бозори Нави Хӯросон қарор дорад. 6 сотиқ замин, дар хона бо калидораш ва як меҳмонхонаи дигар қарор дорад. хулоса дӯстони азиз, барои зиндагӣ карданам мақсад ки мешавад. ноҳияи Хӯросон, деҳаи Лесхоз, нархашон 150,000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз камтарак савдо дорад. телефоно барои тамос 918 83 83 23. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки ягон чиз барои фурӯш дошта бошед, мошин ё ин ки хонаҳои фурӯшӣ, марҳамат, дар WhatsApp равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мегузарем ба чорумин хонаи фурӯши дӯстони азиз дар навори имрӯза. хонаи фурӯши мо проекти подфирма мебошад. ҷош лави раҳ, об ҳаст, светам ҳаст, бадрост свежи пагода ҳолаташ хуб. барои 4 дар хонара, фундаменташ рехтагӣ, 8 сотиқ замин. айни ҳол қарор дар ноҳияи Фархор,
деҳаи Қизил Сув. Нархашон дӯстони азиз 71000 сомонӣ мегӯяд. Мақсад дидестем ки дар кадом тарафҳои 8 сотиқ замин ноҳияи Фархор барои 4 дар хонара проектши мақсад тайёрай. Телефона барои тамос 945 97 95 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародарон. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯши мо дар навори имза хонаи истиқоматӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара дар деҳаи 400 дар наздаш мактаб беморхона ҷойгир аст. иборат аз 4 дар хонаи калон, веран ташқатӣ, 3 хонаи временка ҳастай, ошхона, ҳаммом, кардонхона иборат аст. ва дуюм ошхона дӯстони азиз ҳама шароитош ҳастай, камтарак арзон мешавад. 8 сотиқ заминаи 7 дар хона дар ноҳияи Данғара деҳаи 400 нархаш 290,000 сомонӣ, боз камтарак савдо дорад. Телефона барои тамос 904 43 22 90. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. салому алайкум дӯстони азиз, умедворум сиҳати саломат ҳастем. бародарон, мо интернет-магазини худмона кушода кардем. интернет-магазини мо ҳамаи намуд аппарат, ҳамаи намуд асбоба ёфта метавонед. хубиш дар чия ки доставкаи бесплатна ва бо нархи арзон. силкаи телеграм дар комментария закрепит кардаге медонем, харидорӣ мекунем ва бо нархи арзон доставкаи бесплатна равонтон мекунем. боқӣ сарбаланд хонаобод бошед. ва дӯстон, мегузарем ба шашумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи навбати мо масоҳати заминаш 10 сотиқ. хона иборат аз 4 ҳуҷрага ва ҳамоми дохилӣ буда дорои техосмотр ҳаст. манзилҳои ёрирасон, ошхона дорад, ҳамоми беруна, дегдонхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, боғ, сибех, дарахти мевадиҳанда ҳастай, яхдон, консенери 12 куба, мошинаи ҷомашӯӣ ва 2 антеннаи моҳвора, стенка ва ғайраҳо ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҷамоати Ҳасан Ҳусейн, деҳаи Чароғчӣ, сари роҳ, ноҳияи Ёвон, деҳаи Чароғчӣ. нархашон 380,000 сомонӣ, боз камтар савдо дорад. дӯстони азиз, марҳамат занг бизанед, маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписия кунед. дидестем ки мақсад чихеле хонаҳоро мо аз 60,000 сомонӣ ба шумо пешкаш кардем. дар як ҷо ба ҳазор бишинен. навори мо 20 дақиқа. иншоалло ки ба ҳаматон писанд меояд. ба ҳаматон дӯстон боз тамошои ба фароғат. дӯстони азиз, ҳафтумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза ду этажа ҳастай, 4 дар хона, 2 сотиқ замин. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, кӯчаи 7 ахта ҷойгир аст. свет ов пастияни дорад. хона бо сифати аъло сохта шуда, айни ҳол ремонташ рафтеса, ҳуҷҷатош 100%. нарша дӯстони азиз 630,000 сомонӣ мега. 4 дар хона бо ҳама шароитош, 2 сотиқ замин. телефона барои тамос 117 11 10 41. марҳамат дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза хонаи фурӯши 3 дар хона, 3 ба 6, 6 сотиқ замин мебошад. айни ҳол хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромид. хулоса ҳама чиз қатъи ҳастай. дӯстони азиз, мақсад вана, ҳоҷатхона, ремонт, подабоя я подвал дорад. 3 ба 6 об свет проблема нест, ҳамаш 100%. вариантҳои алишиам ҳастай, ба ягон мошин мақсад иваз карда мешавад. аз дарвозаи Ромид то хонара 15 километр аст.
хона дар Бустонсарой ҷойгир аст. Баъд аз деҳаи лижак нархи хона 255 000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 980 03 70 70. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва дӯстон, мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯши мо 4 дар хона ҳастад, 15 сотиқ замин. айни ҳол хона қарода дар ноҳияи шаҳри Нав. хонара фавран фурӯхта мешавад. вариантҳои алиши ҳам ҳастад, мошинам мақсад қабул мекунем. нархи хона 230 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад, ҳама шароитош ҳастанд. об свет проблема нест, документош ҳамаш 100%. аз 230 000 сомонӣ муомила дорад дӯстон. телефонҳо барои тамос дар экранои шумо 909 44 48 47. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед бародарон. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсида шавед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, подписия кунед. дар навори оянда мақсад кадом хонаҳоро мехоҳем бар шумо пешкаш аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон бинависед, ҳатман дар комментария мо бар шумо кофта ёфта пешкашатон мегардонем. пешхонаш, дарозаш, ина ҳавлин, ина иҷа туалеташ, ина заминчаш, ина параи деволуш, ина иҷа вата пиравоташ, ина подвал ҷои кухня кардагем 3 ба 3. подвал шай, ина параи девол шай, ина хонаш, ина коридор, ина хонаш, ина ишбарняш, ишин хонаш, иши хонаш. хонаро 4 ба 3 20 сандай даташ. улавиш 3 20 ба 3 20 ина коридорш. ина параи деволшай. ина подвал шай. кухня кардагем. ҷои кухня подвалш. это берун дарозашай ма. ина иҷа боло хайкалаге маълум эмас. ина меҳмонхонаш. ина ҳама ремонтоша ламинат панел ҳамаш. не уже пеш замеш. дӯстони азиз, хонаи навбати мо дар ноҳияи Фарход дар даруни Ламан, қишлоқи Первомай. хона нав сохтага, ремонтош миёна, ҷои хубай, ҳуҷҷатош 100%, ҳамаи ҳуҷҷат дорад. ягон камбудӣ надорад, оби свет постоянӣ ҳастай. срочна сум дар корай. қарор дорад дар ноҳияи Фарход, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. нархаш бошад 99 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. марҳамат, фавран фурӯхта мешавад дӯстон. бо нархи 99 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. номерои дастиш мондагиаш занг мезанед бародарон. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед.
мегузарем дӯстони азиз ба 13-умин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хона дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз дорои 2 ҳуҷра бания кухни забори гирдаш рехтагӣ вариантҳои алишӣ ба опел асраҷи алиша мешавад. харидори аниқ занг бизанед бо муомила дорад 3 сотиқ замин дар хона. хона дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз нархаш 90 000 сомонӣ вариантҳои алишӣ ба опел асраҷи. боз савдо дорад дӯстони азиз. телефонно барои тамос 907 11 10 36 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатӣ мо хонаи фурӯши 10 сотиқ замин сӯрошна фурӯхта мешавад. 3 дар хона 10 сотиқ заминай қарода дар ноҳияи Данғара деҳаи Дурахшон бульёни поён. нархша 70 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад. коробкай дарунаш ремонт кардагӣ нест. мақсад дидесен дар видео чӣ хел аст. нархаш 70 мегӯяд. боз савдо дорад. номерои дастиш мондагиҳои дӯстон марҳамат занг бизанед маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 15-ум хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши 5 сотиқ замин бо 3 дар хона ва 1 веранд. дорои ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, обсвет доимӣ дорад. воқеъ дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати гулистон, деҳаи муллодавлат. ҳуҷҷатош 100%. ремонтҳои замонавӣ. нархаш 420 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад. марҳамат фавран фурӯхта мешавад дӯстон бо нархи 420. касоне ки хадори аниқ бошад занг бизанед бардорон маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 16-умин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши 20 сотиқ замин 3 дар хона. айни ҳол хона қарода дар шаҳри бохтар деҳаи нурафшон. хона мақсад ки дӯстони азиз бания ҳоҷатхона дар даруни хона ҳамаш бо шароитҳои хуб. нархаш 250 000 сомонӣ. боз муомила дорад. телефонно барои тамос 902 91 00 50. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони дар ҳамин ҷо видеои мо вақфият ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. дастгири моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешраи мост. хайр дӯстон, то видеои оянда. худо нигаҳбон.